Тара нигоҳ дорам, чо як бор занг намезанӣ? Охи отам дар хона буд, ози буромад занг задам. Хонада ҳеч ка нест? Ҳеч ка нест. Ҳеч ка нест? Шаҳр холӣ, кӯча холӣ, лиф холӣ, хона холӣ. Ҳама ҷо холӣ. Холӣ? Тез кази отам миёд. Медонӣ, азизакам, бовар ки ҳамин ёдат кардам ки ба дараҷаи олӣ ҳамин хел дӯстат медорам, бовар ки. Ман ҳам. Отамам. Кия? Отамам. Одамай? Эй, отамай мегӯ. Куҷо Бира, барам? бира, бира, балкон бира. Ҳа? Балкон бира, бира. Куҷо дай балкон? Ай, отаҷон? Отаҷон. Чанд сол шуд ман тара тахта кадистам, дара намекушои ту? Охи дадаҷон, хона тоза кардистода будам. Охи дадаҷон, хона тоза карда истодам. Бидурои. Ман хам ку дара. Ай, дадаҷон, куҷо? Ай, ин телевизор пластика? Э, дивне, беақл, телевизор плоский не. Э, ира хафак меган. Барои обозие, да? Ба обозӣ нарафтед, отаҷон? Обозӣ меина, ҳамин бад мерем, бад мерем. А, отаҷон, куҷо шумо бирнабарам? Ман худам мебарам балкон. Ай, куҷо Он мебарам? тараф наметонӣ. Ман китоба гир. Бара дар ҷошон шифра медам. Ай, ту кӣ дар хонаи мо чӣ мекунӣ ту? Акаҷон, назар ҳамаша мефаҳмону. Парвона? Акаҷон, мана файрона кен ҳамаша мефаҳмону. Ту чӣ намефаҳмонӣ? Мефаҳмонам охи. Далиди чӣ мекунӣ ту? Рости гап, акаҷон, як шамоли сахт шид, мана шамо балкони шумо овард. Аа, гиря накун, зиқ наша. Ин шамоли мегуфтагӣ ба хайрай. Ҳафтаи гузашта як тӯфони сахт шид, як бачара айванамон қапида будам. Хайнам хеле. Фаҳмидӣ, на? Мара фаҳмидӣ, бачам? Занак? Бо мада занг назане ки ҳичи несаю тари несай. Ина замин, айнами замин мехӯрӣ. Фаҳмидӣ? Ҳоз дигар чизои рӯғанӣ ҳам намехӯрӣ дари гармӣ. Инами помидора я бодринга сабзавота мехӯрем. Фаҳмидӣ, занак? Майли, майли, мардак, бо фаромӯшмон накунӣ. Рафти зангмон бизан. Бо ҳам хе нарай дига амҷо ягон та биёви фаромӯшмон кунӣ. Э, биёй меёй нака. Ман ғайри ту дига ҳеҷ кара надорам дар ҳаётам. Фаҳмидӣ? Ай, бинда, мардак. Биём, ту фаромӯш накун, ман фаромӯш намекунам. Фаромӯш намекунам, мардак. Ча тар гап мегам, бачам? Инам хеле хай. Дига ай хафои мо омадан мегири, хай. Мо бачам қад як гап дорум, гап дорам, хай мардак ба мардак гап дорум, бачам да ман як гап дорум, хай. Битесим камака. Раҳмат. Ҳама либосуро гирифтӣ? Майли, хай. Мардакҷон, бай бай. Э, бай бай, гум шав, ай бай. Бай бай. О, дар канали Қурбон мебинам, баъд бира хайга ма қатъи бача гап занам охи. Аҳай, шӯхиёд намонди, мардак. Майли, хай, роҳи сафед. Майли. Дадаҷон, кайфи шумо? Э, бача, моли ту зан бугӣ, итари шуси беста, айда зуроша мебинӣ. Бачами аруси мара хушрӯ нигоҳ кунед. Иней мошини Некси. Дар хона гушод ранги комиссар Рекси. Дадаҷон, ай Москва кай вақте ки омадем ку, манда биёрен Кока-Колаи Пепси. Э, бачам, молодеси, молодеси. Ҳа, хай. Ҳа, гӯш ку, бачам. Як гапи дига ногуфта мондай. Уча нафаҳма, фаҳмидӣ? Сатили оҳании сафеде ку хонада. Фаҳмидӣ? Ҳа? Ана мура ҳар вақте хона ягон мардаки бегона меояд ку, ҳамин як мардаки бегона омад, якта олу мепартой. Я мардаки бегона омад, якта олу мепартой. Дили ҳамун сатила? Дарунанам сатила. Вақте ки ман Москва омадам, мебинем сатила чӣ қадар олуа ҳисоб мекунам. Ҳам мефаҳмам ки ҳамин қа мардак хона омадага. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Аёд наброри бо. Не, не. Шербача. Хай. Дарёфтум, роҳи сафед. Ба мулки Россия овора ҳар бор. Кор, кор, кор. Марди коре, марди кор. Зан фарзандонат бо ду чашми чор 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 ба роҳи ту марди кор. Ин дарвоза Саъдӣ? Манижа? Ин мошини мара. Дадаҷон! Бачаҷон! Ассалому алайкум! Ассалом, ассалом. Чӣ хел бачам? Пеш омадан занг назадӣ, ку меом гуфтам. Занг назадӣ, фақат телефон мекунам, телефонотон занг занг. Куҷо гап мезанед шумо? Мо гап намезанам, аммо очам гап мезанам. Мо хиёл кардем хути шумо гап мезанам. Чам гап мезанам? Акӯи телефон дар даст зана ғалтӣ, дига тамом дига. Тамоми дунё дига занг мезана, гап мезана. Арӯси ма чӣ хелай? Арӯси шумо моҳворе, моҳворе. Э, молодец бачам. Хушу нигоҳ кардӣ охир? Э, дадаҷон, ҳами ба дараҷаи олӣ ҳами намондум ки ягон паша бишинам. Ҳами медам паша мегирезам. Қанду тапса. Ҳам хел тоза кардам хуш. Молодец, молодец. Ба ягон бор ҳай накарди ягон ҷо бугарди исусу брай қати учаду ки худат ягон ҷо. Э, дадаҷон пухтаи, а? Калита қати Москва бурдӣ. Чӣ хеле ҳай мекунем ин охир? Гӯш кун бачам. Гуфта бе мара кадӣ? 100%. Ҳамаша? Ҳо. Очад нафаҳмид. Не. Молодец. Куҷо даёли сатил? Бирам биёру. Бирам биёр сатилате. Тез кун. Ана кози ман тӯҳфаи бачама ози ана пепси. Ана дадаҷон. Ана. О, ана пепси бачам. Э, раҳмат, раҳмат. Ваъда кардем мегӯям вафо кун, фаҳмидӣ, а? О, ана. Ана стил. Дар чашмо набудани ман хона ду мардаки бегуноҳ омад тамом? Не, дадаҷон, стил пур буд. Мондагиши очам компот кард. Маймун. Эй! Эй! Маймун! Ман ё ки ту? Ту! Ҳозир бис маймунро нишон метиҳам. Ин кӯдак ҳамин чӯи мара дар куҷо монда боша? Расида ҳамқа гӯдаки. Оҳо, лабай. Ҳамсоя инҷа ҳастед? Биёед. Ҳа, биё Парвона хонум, биё, биё, биё. Ва алайкум. Шумо созен хубед ҳамсоя ҷон, саломатон созен? Соз тин? Тинҷи буд? Аз куҷо тинҷи? Он кӯдактона насиҳат кунӣ намешавад. Чӣ кор кардаи бачаи ман? Кадом вақте ки ман дар роҳ гузарам, маймун, маймун мегӯяд. Чӣ ман да маймун монандам? Э, не, бачаи ман хел бача нест, бачаи хуба, э. Ӯ бачаи хуба, ӯ амро касе ӯро гап нишон метаҳад ин вақто. Мебахшида, бовар кун. Мо ҳоли насиҳатш мекунам. Майлаш? Насиҳатш кунед ӯро, на фарҳанг дорад, на маданият. Насиҳат мекунам, насиҳат мекунам. Бикунед ӯро, бахшиш. Ҳазорон бор бахшиш, Парвона хонум. Ман ӯро мефаҳмонам. Оли бе, оли бе, ин кӯдакака гузаронд. Оли ман тра баъд нишон метам оли. Оли бе. Саъдӣ? Саъдӣ! Э! Э, Саъдӣ! Э, э! Э! Э, буфройта! Меғалтам. Ман мана меғалтам. Тра ки мега иҷа биро? Иҷа биё. Ҳа? Ту кай ақла ёд мегирӣ? Ҳа? Кай ёд мегирӣ? Ту чӣ хеле гӯдакӣ? Ҳа? Чӣ ба ту гӯдакӣ эзмаи касеро бинӣ дар раҳу рӯ ғам метиҳӣ, ҳар гапҳои ношоиста мегӯӣ? Чӣ хеле ту? Дили ҷигар ма худи ҳар рӯз ба сар мея, иш мея, уш мея. Девонаи ту? Ту ақл дорӣ ту? Ай? Чӣ буд духтари ҳамсояро номаша ба шикаст гирифтаӣ? Як духтари хушрӯра. Ӯ Парвона ном дорад, Парвона. Яъне шапарак. Шавгардак? Шавгардак не. Шапарак, Парвона хушрӯ. Куршапарак? Бо куршапарак мегӯе? Бо нигоҳ кун, бо ҷурта гап мезане. Мекушмад агар як каса дига мебинӣ, ӯра медонӣ, мебинӣ, оли медонӣ, мегӯӣ салом алейкум апай Парвона. Бахшиш. Фаҳмидӣ? Ман. Бо чӣ мегӣ? Ба фикрам фаҳмидӣ ман чӣ мегум. Парвона мегӣ? Не, маймун.